дар ин бора вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия хабар будааст. То он вақт ташкилотҳои ғайридавлатӣ ҳақ доштанд бояд ки визаи корӣ тиҳанд. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Дар як мавзӯи нав суҳбат карда баъдан комментарияҳои шуморо мехонем. охирон бор аз ҳаматон хоҳиш мекунам як дастгирӣ хуб кунед. Нафарҳое ки мехоҳед соҳиби 40 дона падарка бошед, комментарияро бубинед, як номери WhatsApp закрепит кардага ҳамун номери WhatsApp сохранит кунед ва салом нависонед. Информатсияи пурраш барои шумо мерава. мавзӯи асосии имрӯзаи мо Федератсияи Русия ба шахсоне ки забони русиро намедонанд дигар шаҳрвандии Русияро намедиҳад. Беш аз 4000 довталаб ба далели надонистани забони русӣ натавонистанд шаҳрвандии Федератсияи Русияро соҳиб шаванд. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия хабар будааст. чихеле ки медонед тағйиротҳо ва иловаҳои нав чандин намуд шидагӣ аз сай дар мавзӯи донистани забони русӣ, махсусан барои гирифтани сертификат айни ҳол мақсад назорат ҷиддӣ шидагӣ ва тағйирот ворид кардан махсус барои гирифтани паспорти расистӣ нафарҳое ки забони русиро намедонанд қарор карданд ки паспорти расистӣ дода нашавад. намояндаи ин вазорат гуфтааст аз 1 январи соли 2024 барои ширкат дар барномаи давлатии мусоидат дар кӯчонидани ихтиёрии ҳамватанон аз хориҷ онҳо бояд исбот кунанд ки забони русиро дар сатҳи гуфтугӯӣ ва хатӣ медонанд. яъне ки беш аз 4000 довталабон натавонистанд, хоҳишмандон натавонистанд ки бар асоси надонистани забони русӣ ва мисол нависондани забони русӣ шаҳрвандии русияро дастрас кунанд. дар маҷмӯъ ба иттилооти вазорати маорифи Русия дар 5 моҳи ахир шумори онҳое ки аз имтиҳони русӣ нагузаштанд бештар шудааст. охири моҳи июн роҳбари хадамоти назорат дар соҳаи маориф пешниҳод карда буд ки раванди имтиҳонгирӣ аз муҳоҷирон сахттар карда шавад. тартиби гирифтани имтиҳон аз муҳоҷирон аз 1 майи соли 2024 тағйир ёфт. барои гирифтани сертификат дар назар дорем. то он вақт ташкилотҳои ғайридавлатӣ ҳақ доштанд аз забони русӣ ва таърихи қонунгузориҳои Русия аз муҳоҷирон имтиҳон гирифта ба онҳо сертификат диҳанд. вале дигар баъди 1 майи соли 2024 ин чизҳоро аз байн бурданд ва инчунин гуфтанд ки дар ояндаҳои наздик дигар ҳар нафаре ки забони русиро намедонад ба онҳо шаҳрвандии Русия дода намешавад. ва дар мавзӯи додани сертификат барои донистани забони русӣ бар асоси ин қоидаҳо акнун дар ҳама минтақаҳои Федератсияи Русия як донишгоҳи махсус вазифадор мебошад ки аз муҳоҷирон имтиҳон мегирад барои донистани забони русӣ ва фарҳанги русӣ баъдан сертификат дода шавад. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як нафара тавсия метиҳам, агар ки шумо бихоҳед дистансиони дарсҳо бихонед, яъне дар ягон ҷо кору фаъолият мекунед, бо болои кор кардантон мехоҳед ки донишгоҳ бихонед ва соҳиби ягон маълумот бошед. шумо дар рақамҳои рӯи экран бинависонед, дар WhatsApp-аш муроҷиат кунед, мисол туғрӣ мекунад дистансиони дарс мехонед, онлайн дарс дар донишгоҳҳои Федератсияи Русия. як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидагӣ ҳаст ё ин ки не даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидагӣ нестай аз 1 октябр сар мешавад. як нафари дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, никоҳи хештаборӣ гуфтӣ мумкин нестай, ҳамин аниқай ё ки просто шӯхӣ кардӣ. бародарои азизу гиромӣ қадр, вақте ки мо дар мавзӯи ягон қонун дар бораи ягон кодекс гап мезанем, ин ягон ҷои шӯхӣ надорад ба фикрам ва барномаҳои мо худаш маълума ки ҷои ҳазлу шӯхӣ нестем. мисол ягон анекдот афсона нақл намекунем мо. бале дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси оилавӣ омадагӣ ҳастае ки никоҳ байни хешовандони наздик манъ мебошад, яъне ки никоҳи хештаборӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон манъ аст. як каси дигар нависондаи ҳамин 40 дона падаркаи т ҳозирам тамом нашидай, рӯзои наздик тамом мешавад. рӯзои наздик мо падаркаҳоро тақсим мекунем. ба ҳамин хотир ҳаракат кунед. нафароне ки тамошо кардесен комментарияро бинед, номери WhatsApp ҳастае. як кас нависондае ки ба Европа виза қатӣ ба кор раванд мешаванд.
бале мешава баъзе аз корхонаҳое ҳастае ки ба кор қабул мекунанд бо тариқи визаи корӣ ва боз фаромӯш накунем ки насиб боша аз соли 2025 Кореярам барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки визаи корӣ тиҳад. Як кас нависондааст: салому алайкум бародар. Дар душанбе недавно як организация кушода буданд. Уҷада запрет выезда точнашам мегуфтанд. Ман рафтам, ҳоло ба кор надромадагие. Меган аз июл сар мекунанд. Ҳамура чӣ хел бирем? Ҳозир кора сар карда бошанд. Агар корхонаи шиноснома ва раводида дар назар дошта бошӣ, айни ҳол кору фаъолият кардесай ва уҷа 100% мега ки шумо запрет дорен ё не. Як каси дигар нависондае ки ака кай видеокунира бас мекунӣ, кай ки ти ютуб доромадана бас кунӣ. Як кас нависондае: салом ака, 40 бор нависондам, ҷавоб наметен. Ман патент споридам, нагзаштам. Ман граница бигзарам, мешава не ки як моҳа прописка када будам. Илтимос ҷавоб дед. Агар патент споридагӣ бошен ва патенти шуморо аннулировать карда бошанд ҳуҷҷатҳои хутона, мутаассифона границаро бигзарем наметавонем. Як кас нависондае: ака дита дар паспортум штраф дорам, Тоҷикистон равам, баъд аз як ҳафта омадам метавонам. Зиёда аз дита правонарушение административни бикунен агар дар як сол, баъдан номи шумо ба запрет ворид мешавад. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, мавзӯи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то видеоҳои оянда. Агар ягон саволҳои нав боша, бо саволҳои интереснитар зиёдтар кунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.